Дажнони азиз, як машини дигар, боз на машин бузургчавик, машини беҳтарин Toyota Corolla SK America. Нигоҳ кунед. Ин машина соли 2010, салонав ҷад, утилизатсия, ҳама чиш 100%. Нигоҳ кунед фақат да. Машина ногуфта намудам ки соли 2010. Дажно ин машина моторош 1.8 Walleye, нигоҳ кунед фақат. Луфташина. Намашин кафош киноги бадай мегада. 4 та баллонош 80% айда нигоҳ кунед. Хеле хурдаги нест, чоткия. Машин худаш. Я салона мебинем. Моторош 1.8 салонош. Салонош тоза кишу, чоткия айда. Беунаги бадай салоншани. Дӯстони азиз, касе агар ин машини Toyota Corolla SK America харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 003 77 73 99. ин машина кондитсионер дигар ҷойш кор мекунад. Соли 2010 салона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чия дорад. Чанд та мегӯяд ака? 110,000 сомонӣ мегӯяд. Бо муомила мешавад. Машина хеле чоткия айда, видчани ҳама тарафа демонаи бадай беҳтарин. ина бо ёрдами акаи зоир омадем, правара гирифтем. Азо раҳмати худо, ина бачаҳако омадан, экзамен 100% гузаштем, рафтем ваҷдонӣ кардем. ина права насиб боша, ина иам гирифт. имқо одамон бо ёрдами акаи зоир, азо раҳмати худо, ина ҷо бачаҳако ҳамаш 100% соз омадем. ина иншолло мегардем, мерем. Азо раҳмат ака. Дӯстони азиз, як машини дигар киногии бад. Машина нигоҳ кунед фақат Hyundai Elantra. Соли 2020. Машинчаи хеле пачка айда бигем мешавад. Ҳама ҷош кор мекунад. Фул кондитсионер, ҳама чиш. Моторош да. Афои машини Hyundai. ин машин отпечат палец ҳама ҷош кор мекунад. Чӣ кнопка аст дар дониш кор мекунад 100%. ина қафош кор мекунад. нигоҳ кунед. Старт, стоп кор мекунад. Механикай салонш тоза кишу. нигоҳ кунед фақат. Кнопкаш кор мекунад. Соли 2020. Модели Корея айда. Дӯстони азиз, касе агар ин машини Hyundai Elantra соли 2020 салона ҳуҷҷат, утилизатсия, машина хеле ранги фул айда, киногии барай харидор боша, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 920 49 47. ин машина 110,000 сомонӣ карагиай, надодагиай. 120,000 сомонӣ мегӯяд, бо муомила мешавад. Машинчаи нигоҳ кунед, киногии бад айда, чоткии бад. Салона ҳуҷҷат, утилизатсия, ҳама ҷош кор мекунад. як машини дигар, боз дар машин бозоручай, машина бинед фақат BMW Тройка. нигоҳ кунед видео, девонагии бадай. BMW Тройка, солиш 99 сол, салона ҳуҷҷат, утилизатсия, ҳама чиз 100%. Машин моторош 1.8 простор. нигоҳ кунед да, чоткии бад. нигоҳ кунед, қафои машини BMW Тройка. Девонагии бад, камера дора, гӯштурош нигоҳ. Ята. Девонагии бад. ина салонша мебинем бо. машин механикай. нигоҳ кунед, қатъи самолётакша. Самолётакш падака. нигоҳ кунед салонош чоткии бад. салонш тоза кишу. нигоҳ кунед. Механик салонш девонагии бад. Салона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, касе агар ин BMW Тройка соли 1999 харидор бошад, дар ҳамин номерҳо занг бизанад. 905 557 634. машин киногии бадай. салоншам хушрӯй бад, моторош 1.8 простой, салона ҳуҷҷат, утилизатсия ҳама чиз 100%. кондитсионершам кор мекунад. Машина
55,000 сомонӣ мега, бозор 49,000 сомонӣ карда надоге. 55,000 сомонӣ мега, бо савдо меша мега. Дар ҳамин номеро занг бизанед, муомила кунед. Мошин беҳтарин дар ҳолати хуб қарор дорад. Мошини бобогир дига, боз дар мошин бузург чак, мошина нигоҳ кунед фақат Mercedes Avantgarde. Ин мошин солиш 2010, нархиш нархи карточка. Нигоҳ кунед фақат. Мошинча балонош 50% да, BMW нишане ки олиам вақта дорад. Ин мошина балонош 50%, BMW не ки карда меша, ҳоли меява. Нигоҳ кунед мошина. Mercedes Avantgarde. Мошина моторш дай. Мошина моторш дай. Созайда хеле видеош чётки бода. Ин авзия салони мошини Mercedes Avantgarde мебинем. Мардоҷони азиз, ин мошин механика моторш дай. Нигоҳ кунед, салонш тоза ки хушбӯй чётки. Мошин киногӣ барайда. Чётки бад, салонш тоза ки хушбӯй. Дони азиз, касе агар ин мошинчаи Mercedes Avantgarde харида бошад, дар ҳамин номеро занг бизанед. 931 983 392. Занг бизанед, ин мошинча чанд та мегӯяд ка? 37,000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Ин мошин состояниш девонагӣ бадай, нархиш нархи карточкаида бигеман мешавад. 37,000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Моторш дай, солона уҷат, утилизатсия, уҷатош 100%. Ассалому алайкум бародарҷони азиз, имрӯз дар мошин бузург чеп қарор дорем. Як мошин дига, боз дар мошин бузург чеп. Мошинча нигоҳ кунед. Ин мошин Astra-G Caravan. Нигоҳ кунед. Я навош кунем, айла туғлоб шуд. Ин мошина 4 та балонош 80% да, нигоҳ кунед. Қафои мошин нигоҳ кунед, асбаби ки пеша бардоштагиам, қафошкан да пас метова, не ки 100%. Нигоҳ кунед, солиш 98 Astra-G Caravan мегӯштад. Нигоҳ кунед. Айла бош. Зият салонша мебинем бо. Ин машина моторш 1.6, 1.6 простой, механика. Нигоҳ кунед, салонш тоза ки хушбӯй, багаҷи калонам дорад. Моторш 1.6 простой. Мошин дар ҳолати хуб, беҳтарин состояние қарор дорад. Бародарҷони азиз, оз мошина аз заводид мекунем, мебинем. Ин чашкое ки дидестен, ҳар душ ишани акта. Нигоҳ кунед. Мошин мана гирифтагиё нешайда. Овозча нигоҳ кунед чиқалай. Аккумуляторшан качкай. Мошин ман овозиш нешидаида. Бародарҷони азиз, касе агар ин мошинча харида бошад, дар ҳамин номеро занг бизанед. 97 84 41 44. Занг бизанед, ин мошинча 57,000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Сар қад 53,000 сомонӣ кардиан надода мошина. Мошин ҳамин то қамия минусора ки солона уҷат надора, дига ҳама чиз 100%. Нигоҳ кунед. Чотки мошинча беҳтарин состояние қатия. Мошин дига боз дар мошин бузург чай, Opel Hatchback. Нигоҳ кунед фақат. Ин мошин солиш 97, солона уҷат, утилизатсия, моторш 1.6 простой. Мошина ила улаваш. Нигоҳ кунед фақат, ина балонош. Балонош ҳами 40-50%, BMW не ки истифода будаш мешавад. Ҳол мебарда. Нигоҳ кунед фақат мошина. Қафои мошин киногӣ бадай. Ин мошина алишам мекунанд, мақсад. Ягон мошини дига боша, каравана, ягон намуди дигаш боша, алиш мекунанд. Алишам мешавад ин мошин. Бародарҷони азиз, касе агар ин мошини ин Astra-G харида бошад, дар ҳамин номеро занг бизанед. 903 08 2005. Мошин состояниш созайда, мақсад. Касе агар мошина харида бошад, дар ҳамин номеро занг бизанед. Мошина 33,000 сомонӣ мега, бо муомила мешавад. Занг бизанед, қатъи муомила кунед. Муомилаи хушбӯй мешавад. Алиша мешавад мошин. Ягон мошини Astra-G болоиш сум метавад, болоиш сум метавад.
ماشین سوزایده زنگ بزنیم مملکت. نه برادران عزیز یک ماشین دیگه. این ماشین چه؟ در ماشین بزرگ چه قرار داره؟ نگاه کنید فقط. ماشین استرجی کاروان. سالش 2003 موتورش 1.6 اینژکتور. ماشین نگاه کنید. این از سالن ماشین استرجی کاروان هم ببینید. ماشینی که دیونایی باید نگاه کنید. سالنش چوتکی توزاکی خشو باگاجی کالون دوران یو مکانیکای نگاه کنید. توزاکی خشوی سالنش سالنا وجود утилизация موتورش 1.6 اینژکتور. آجنون عزیز کسی اگر این ماشین چه خریده باشه در همین نمره زنگ بزنه 907 56 57 22 زنگ بزنه. ماشین سالش 2003 موتورش 1.6 اینژکتور سالنا وجود утилизация همه چیز 100%. ماشین چند تا میگه که 75,000 سومونی میگه با معامله میشه.